ای دوست مزن پس اعتبار دیگران، گر تو خود را مرد دانی دیگران را شیر دان. برادر عزیز، امروز ما قرار داریم در ماشین بازار شهر باختر یعنی حال شریف. بهد گرم погода, вообще офтоб ништияги бадай карочи. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш ҳами якта филдера якта дига Corolla D абзорша мекунем, тамошо кунем, лайкора бизанем, номероро мемонем, занг бизанем. хоҳиш мекунем одамое ки конкретни харидорен ҳамо занг бизанам, беҳуда ва баҳуда занг назанам. навора паҳн кунем, дастгириро фаромӯш накунем. бародарони азиз, Toyota Fielder солиш 2007, мотор 1.5, бензини холӣ. тонировка то моҳи июла ҳаст. документошам аст. бародар, як таъмулайка бузан. ҳолати резино 80-90%. коробка автомат, мултирул, монитор дора, кондиционерш фреон надорад, пешка кор мекунад, кондиционершам кор мекунад, фақат заправка надорад. ҳамаш кор мекунад, калонко девонай карочи ям мехона ки мошин ҳаҷош парида рафтан мегире. 4 та электропакет, старт стоп, ҳолати салон, нақш боша бародарои азиз 83 000 бо муомила дора. бо муомила дора. бародарои азиз, лайкора бизанед, якта комментарий бинависед. мошин тозаака, номерош 907 07 3708. бародарои азиз, ин як таъдия Corolla D солиш 2008, коробка автомат, газ, бензин, тонировка то моҳи январ аст. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем як таги лайк, комментарий бинависед. ина ҳолати резино. ина бародарои азиз, ҳолати резино 70-80%. кузов тоза, краскаш 100% амг мешавад. ҳамаш қои давияй бародарои азиз, дарош губкават кадагияй, поёнош лелони дорад. салон тозай, чихолошам навай, коробка автомат,
4 дар электропакет, печкаш кор мекунад, кавсараш кор мекунад. аз шумо эҳтиромна хоҳиш мекунем ки харидор аниқ занг бизанад, беҳуда ва баҳуда занг назанед. илтимос аз соати 8 то соатҳои 8 бегара занг бизанед. ина бародарои азиз, номеро 900 нархи мошин 70 000 сомон бо савдоам мешавад. ягон седан ёки Opel Caravan Astra-G сафед боша алишиам мешавад. болои сум. бародарои азиз, ин ҳами каналда подписатсия кунед. ина барои шуморо мошинбозорро ай боло снимат кардем. ина ҳамаша хушруак тамошо кунед. хай гуфти гапо ки рӯз нестен дар ғарибӣ ёки дар дигар ҷоен омада натонистен ёки мисол ягон шиностона ягон мошини хитона хай мебинед. ина бо чӣ хеле гуфти гапо ки барои мувофиқи талаби шумо як навор ай боло гирифтем. ҳамаи ин тарафи ҳоҷишарифа нишон додем. барои ҳамин якта лайк дастгириро фаромӯш накунед. ай шумо ҳеҷ намерава бародарои азиз, ҳамин ютубам пул наметиҳад. моҳи шарифи рамазон муборак шаваматонда.